ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд нав мошинои нав роӣ кардем, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, метавонед ки шумо сурат маълумот шавад дар рақамҳои ватсапи экранда 2020 ватсап, имо, телеграм пайваста, чизе ки дорем барои фурӯшӣ роӣ кунем, мо реклама фурӯшда мегузорем. ва дар имзо навори чӣ мошин қабул кард, чӣ чизе ки роӣ карда ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, ҳастаи мошинои фурӯшӣ ланҷрӯи спорт ҳастае ки бо нархҳои арзон. ҳастаи материали муравваи фурӯшӣ, нави пачка, нархи арзон кардем. ва ҳастаи мини трактор, яъне ки мотоблок фурӯшӣ ҳастаи комплект, ва ҳастаи тракторҳои беларуси фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз, ва ҳастаи гурзавои газел бо нархи арзон, ва ҳастаи Daewoo Nexi бо нархи арзон, Hyundai Sonata ҳастаи, дута дига сечка ҳастаи бо нархи арзон, ва ҳастаи Opel Caravan бо нархи арзон, ҳастаи Opel Хечер бо нархи арзон, ва 2109 ҳастаи, ва ҳастаи Opel Zafira ҳастаи нархи арзон, ва дигар навъ маркаи мошино ки нархҳои арзон кардем. ва курси имза 124 сомона 70 дирҳам. Наворасонда ки маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба Тоҷикистон бор раво кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия медиҳем грузоперевозкаи Акаи Нозимам. ин Акаи Нозим чанд сола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва гирифта ба самти Тоҷикистон мебаранд. агар борои шумо 800 кило зиёд бошад, худашон омада аз ҳамон ҷои зистон бори шуморо худашон мошин оварда қабул мекунанд ва мақсад кило кашида ба самти Тоҷикистон мебаранд. ҳар чори рақамҳошон кор мекунанд, ҳар чори рақамҳошон дастон аз ватсап доранд. анака даставка мешавад аз Москва ба Душанбе, Рега, Шаҳри Нав, Ҳисор, Файзобод, Рудакӣ, Ваҳдат, Бухтар, Калхозобод, Қумсангир ва московскам тарафҳо оварда мерасонанд. дӯстони азиз, таҷрибаи чандсолаи корӣ дорем. кадоме ки мисол грузоперевозка лозим бошад, Акаи Нозим дар мақсад муроҷиат кунед, айноми канали мо салом расонем, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва бори шуморо бурда мерасонад. маромад занг занед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ якум ҳастаи дӯстон ки ланҷрӯи спорт срочно фурӯшӣ. соли 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензинаи мотори 4 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳамаи корш кардаги ҳастаи фақат кори электрикиш мондаги ҳастаи, тамом фақат кори электрикиш мегӯяд мондаги, ҳамин камтар ҳамин кор дорад. хоб дӯстони азиз, мошин срочно нархаш арзон. нархи мошин 55 000 сомонӣ ҳастае ки бо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр. якумаш рақамҳои дастӣ, дӯстони азиз, рақамҳои шассе, рақамҳои россияӣ ҳам кор мекунанд, ҳам ватсап доранд. ва дуюмаш рақамҳои россия, ахираш 25, ин рақамам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон ватсапам доранд. ланҷрӯи дӯстони 2006 сол, бензин, мотори 4 кади, коробка автомат, мошин фақат кори электрикиш мондаги мега, тамом. светои сиёҳ, диско, балонати корӣ, хай мошин ҳамаи намуд комфорта дорад. дӯстони азиз, оид ин мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ бошад, барои аниқта кардан дар рақамҳои поёмда занг занед, рақамҳои россия маълумот гиред. мошин хай расход дорад, кори электрикиш. кадом ида ки дар кор ҳастаи мехарад, маромад хоҳад таҳрир кардан, маромад занг занед. мегзарем ба дим техникаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, мотоблоки фурӯшӣ ҳастае ки яъне ки мини трактор ҳастае, комплектае. мотоблоки фурӯшӣ нава. дӯстони азиз, соли 2024 солае. хоб дӯстони азиз, бо қадиш комплект, мисол притсеп дорад, яъне ки тилишка дорад. дӯстони азиз, тилишка дорад, ва плюси плуг ҳам дорад ва фрезерам қадиш ҳамаш комплектае. нархаш якҷоя фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, боз инчунин запаснои балон дорад ки дандон дорад барои ягон лоида бромада, барои ягон лоӣ. инаи притсеп ин шахаи мақсад нашушта ҳамиш кади як бор мегӯяд, мақсад бор симент кашидем, тамом. ай трактор ҳамаш нава. дӯстони азиз, обшим ҳардаш нав ҳастае. комплект дохил мешавад притсеп, яъне ки тилишкаш ва плуг ва фрезер ҳамашон якҷоя бо нархи 20 000 сомонӣ. нархша ҳамин хел арзон монда, бо ҳамира муомила мекунанд. ин қарор дорад дар ноҳияи восе. дута рақамҳои дастишо, ҳар ду рақамҳошонда ватсап доранд. касе ки мисол мотоблок притсеп ки мехарад, қати притсепош, қати флуг мақсад дига чош кати, на нархи арзон, бо ҳамирам арзон мекунанд. маромад занг занед, бештари маълумоти пурраша аз рақамҳошон гирен срочно. мегзарем ба сеюми материали фурӯшӣ. дӯстони азиз, материали фурӯшӣ ҳастае ки пачкаи материали муравве ҳастае ки соли 2006
2023 сол аст ки худашон меган 2024 01/11 моҳагӣ меган харидем. Яъне пачка 99% навасе ҳама ҷош кор мекунад 200 кубаи 200 кубаи вентилятор аст, яъне ки оби не. خب ستاپوش دوستان عزیز همه جاش کار میکنه، یگون روش سرپین یگون واری ندارد، پچکای میگد خریده میسودا نبرده میگد دوستان عزیز. خب 5 ولتا میگد دوستان عزیز و پنیژینش کار میکنه، میگد همه ستاپوش پاورینیکو شما دوستان عزیز کار میکنند. یگون روش یگون سرپین یگون چی نداره، بالونش هرسش پچکای دوستان 200 کубаи مصرف کی ونتیلاتور داره. خب این با ماشینی مایده کاتیم علیش میشه با اوپل سیدان یا که اوپل وکترا اوپل خچبه کاتیم خیلی ماشینو کاتیم вариант боша алиши мешавад ва сумаки нархаш 16500 сомон аст, бо камтар арзон мешавад ва қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Материал мураввидатуна 2023 сол соли раднояш ва худашон 2024 мегад харидем. ҳар ду рақамошо кор мекунад, рақамои 600 WhatsApp дорад дар номери Данғара 16500 бо муомилаи худ дора маромад занг зани маълумоташа гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Гурзавои газел ҳастад дӯстон ки срочна фурӯшӣ бо нархи арзон. Мошини боркаш гурзавои газел. Соли пори 1998 ҳастад ки сӯзишфурӯш газ бензина мотори 8 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега созай мақсад ки корта мегири сарф мекунӣ. Краскаш дӯстон азиз сафед ҳастад, балнош 80% ҳастад. ҳуҷҷатҳои мошин дӯстони азиз бурчдага ҳастад, хоб балнош миёна ҳастад, хай мошинча сода нархшда арзанда. Нархи мошин 15000 сомон ҳастад, боз муомила мешавад ягон сумига ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара деҳаи Булёни Поёнда. Гурзавои газел 15000 сомон бо ягон сум муомила мешавад. Якумаш рақамои мегафон дастӣ ахираш 71 рақамои дастӣ кор мекунад. дуюмаш рақамои расӣ ахираш 02 инашда WhatsApp доранд. Ойди гурзавои газел шумо ягон маълумот хӯяд ягон саволу иловагӣ дар рақамои поёмда занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода мешавад ва арзонам мекунад. Маромад тамос гирем. ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техникао компания хона ки реклама карданд, дар рақамои 2020 WhatsApp мо ҳастад, на боло буда роҳи ки мо рекламада мемонем. Лайк казанед, аввало то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум трактори фурӯшӣ. дӯстон азиз, трактори фурӯшӣ ҳастад ки трактори МТЗ 81. ҳолати хуби техникӣ дар срочна фурӯшӣ. дӯстон азиз, трактор бекомплекта тоқа трактори худаш ҳастад, яъне ки ягон чи доштагиша нагуфтиянд. мақсад ягон притсеп ё ягон плогмуша нагуфтиянд, бо хайхтон ани када мегирен. нархаш мегад 85000 сомонӣ ҳастад, боз мегад омада бинанд, махбул шид бо арзон ва муомила мекунем. ин трактор қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки ҷиникулда 85 бо савдо муомила дорад. ойди трактор шумо ягон маълумот хӯед, ягон саволои зиёдӣ боша барои аниқта кардан то дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гирем. тоқа сумаи маромад занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс Padron сечка срочна фурӯшӣ. соли 1995 ҳастад ки сӯзишфурӯш газ бензина мотори 8 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега сайсениш созай. гази евро 4 дорад, 4 та балон мегад 50%. ходовой мега соз, пӯшидагӣ мегад надорад, варид надорад мегад дӯстон азиз. ягон чашкош мегад, мақсад ки надорад хеле варид, чашкош мегад заводской дӯстон азиз ва калонкошро мегад чотка мехонад. хоб дӯстон азиз, нашод утл ва ҳуҷҷат ягон чи гуфтагӣ нест, хай чанд қайм маълумотот ба шумо расондем. нархи мошин 32500 32000 сомон мондиан соҳибшон, 32000 холӣ бо мақсад ки муомила дорад. ин мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисода 32000 сомон бо савдои хуб мешавад. ойди мошин шумо ягон маълумот хӯед, ягон саволу иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гирем. ва дӯстон аз одамое ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо даркор аст, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. лайк казанед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастад дӯстон ки срочна фурӯшӣ. Opel Zafira. соли 1999 ҳастад ки сӯзишфурӯш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега солона мегад ҳуҷҷат дорад, утулам кардагӣ ҳаст, фақат расходаш краскаи дӯстон азиз, ҳам краскаи капот пешаш сӯхтагӣ, хай баъзе ҷош ҳамин хел краскааш сӯхтагӣ. нархи мошина мегад 37500 мегем, бо камтар муомила мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи дӯстони азиз.
خب نرخ ماشین 37500 با معامله داشته. بالوناتی کوریسون 90 یک ساله حجت و اتوزد کردگی است. فقط расход краскаи сухтагӣ ро краскаш камтар сухтагӣ. Оиди мошин шумо агон маълумот хоҳед агон саволҳои иловагӣ бошад дар рақамҳои поинда занг занед маълумотша гиред. дӯстони азиз лайка занед ва навори моро наворро дар рафиқотон ҳалишаш кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ваз 2107 ҳастаи баъдрон ки сирошинам фурӯшӣ ҳастаи соли 26 2003 сол ҳастаи ки сӯзишвориш газ бензинай абби мотораш 1 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соҳибаш мега мошин мега сода фақат ҳуҷҷаташ ёш буд шудагиай. нархи мошина мега 7000 мегем бо муомила мегад мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Кулобда. 7000 сомон савдо муомилаш дар назди капоти мошина. оиди мошин шумо агон маълумот хоҳед агон саволҳои иловагӣ боша барои аниқта кардан дар рақамҳои поимда занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон Mercedes-Benz C-Class HK бояд дига фурӯшӣ срочна. соли 26 1994 ҳастаи ки сӯзишвориш газ бензина мотори 8 литри коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега зури бадай чашкаош мега нав документош мега дорад солона утилизатсия мегад кардагӣ ва танировка мега дорад. балон мега 90% дӯстони азиз. хоб коробкашам соз дискои рамашка. нархи мошина мега 38 мегум макрам медонам бо чанд арзон мекунам мошин қарор дорад дар шаҳри Бахтат номерос дӯстони азиз транзитай уже снятае. нархи мошин 38 бо мақсад ки муомила доштае. оиди сечка шумо агон маълумот хоҳед агон саволҳои зиёдӣ дар рақамҳои поимда занг занед маълумотша худтон гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон Hyundai Sonata. соли 26 2010 сол ҳастаи ки сӯзишвориш газ бензина абби мотораш 2 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад. кондитсионер электропакет балонош ҳолати корӣ светои сафед ака бо ягон расход дигаша намедонам бо хайхтон аниқ карда мегирем. нархи мошина мега 75000 мегем бо ягон сум муомила мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар дӯстони азиз. нархи мошин 75 та ака намедонам чанд арзон меша намеша метавонем ки бо худтон пурсед дӯстони азиз. мошин агар савдо шудагӣ набоша метавонем ки шумо савдо карда гиред дар насиби кадомитон боша. бештар маълумотои пурра аз рақамҳои поимда фақат илтимос харидории кам карда мегад занг занам. дӯстони азиз шумодам агарам харид мошинои фурӯшӣ бошад хона замин квартира ягон техникаон компания ягон маҳсулот хоҳед ки реклама кардам дар рақамҳои болобда 2020 WhatsApp имо Telegram пайваст рақамҳои мо 2020 барои реклама кардан роҳи ки мо фурӯша рекламада мемонем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон срочнаи Daewoo Nexi светои сафед бо нархи арзон срочна. соли 26 1995 ҳастаи ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 95 сол светои сафед 3 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад утул мегад кардагӣ дӯстони азиз хай мошин нарх шуда арзанда 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. нархи мошина мега 7500 мегем яъне ки 7000 сомон ҳастаи боз муомила ва савдош мега дар назди капоти мошинаи ба телефон савдо накунед мега соҳибшон. ин мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда тоқа суми холия алиш палиш намеша ва мегад срочнаи дӯстон аз оиди Daewoo Nexi шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволҳои иловагӣ дар рақамҳои поимда занг занед маълумоти пурра аниқша худтон гиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон Opel Caravan бо нархи арзон ва срочна нархи шуда арзанда. хоб соли 26 1993 ҳастаи ки сӯзишвориш ҳам газ ҳам бензина мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дар нархаш арзандай ва хай мошин расход дорад. мошина полни краска мекунед хай сусу кор дорад. нархи мошин 10000 сомон. агар касе ки дар кор боша агар ки мошин ҳамин мошин савдо шудагӣ набоша барое ки ин мошина уже айдина уже мақсад ки дар фурӯш мондагӣ ҳастанд агар ки дар дигар ҷо савдо нашуда боша дар мо нав биромад метавонед ки шумо савдо карда гиред. нархи мошин 10000 сомон аст дӯстон азиз беҳуда мега нороҳат накунед мошин и расход дора мега соҳибшон нарх шуда не ки арзандае ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе рақамош ҳастаи мегафон шахсоне ки мехаред маромад занг занед.
одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошем дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор ҳастад. Мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузифи хетчбек срочна бо нархи арзон. соли парвишаш 1990 аст. Сайки суишфуриш газ бензина мотораш 1.8 литра мега соҳиб шуд. Мотораш ам хел гуфтен хайки кашшуруне ки расходшон баробари сечка. Коробкаш механика дӯстони азиз мошина мега ҳолаташ на безе бу на зур ҳолати миёна гӯя мешавад. Мошин асфалтни света ҳолаташ хубе. хоб ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар шаҳраки Левакаринаки сарбанди пешина. нархи мошина мега 11500 мегем бо камтар мегад муомила савдо мекунем ва мошин дар шаҳраки Левакан айни ҳол қарор дорад 11500 бо муомила савдо дорад. оиди мошин шумо агон маълумот хоҳед агон саволо иловагӣ боша барои аниқтар кардан дар рақамҳои поёмда ҳастад мегафон занг занед маълумототон азиз гиред. касе ки мошин хона замин дорад барои реклама кардан дар рақамҳои болобуда 20 мо реклама мемонем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигҳбон.